Салом салом тамошобинони гиромӣ. Ман Сиёвуш Нилуфар берунда рафтестем. Пеши хуштомада мерем имрӯз ҳама каса. Хестему субҳи саҳар кати гуфтем як бор равем. Рости гап навоз инҷа расидам. Баъд бинам ки телефонам бе чихол телефонро тоза кардам, полнисти салфетка кати чихолша гирифтам, гуфтам тар буд, гуфтам хушк шавад. Баъд мемонам ша аёдам буромадай. Хай чӣ кор намеғалтидагистя. Анам хай Нилуфар самокат кати Сиёвуш ман инҷа катагӣ карда рафта истай. Берун имрӯз ҳаво ҷӯш, ҳаво беҳад гармай. Нилуфар чокат бо охай мана ин тарафа надидеси? Ин тараф раҳи рост буд, чӣ ба вай тараф кати рафти ба? Бардор шакани, бардор ша охи. охи тамбал Нилуфар, шин ҳай кун. Чӣ ба? Шин ҳай кун рафтем. Шикастагӣ нест, мана раҳош созай дидӣ? Ҳала михела. Мо ҳолиам рафта истем барои раҳи рост, яъне барои раҳи нағз, раҳои шикастагӣ негуфтӣ Нилуфарай ки раҳмона камтар дур кардем. Зато раҳи нағз кати омадем. Хай раҳи мошину асос он ки раҳ нағзай. Ҳамихали вай ин тараф кати нею, ин тараф кати омадам ки то ки Нилуфарам самокаташ кати нагуд ки раҳо шикастагӣ, самоката мепартоту мерадам хехдаш бардор мегуд самоката. Барои ҳамин баъд ин тараф раҳи дур кати камтар омадем. Ҳай мошин неста, ин тараф кати гузаштан гирен буд. Ҳамахе чорқат шуда гузаштен рафтем. анҷам сермошин шудаги пеш вақт оқа мошин набуд, ҳози сермошин шудаги барои ки раҳаш рост нағз. Барои ҳамин намехел. Нилуфар як даст кадем хеле неудобно ки вай коляска ҳай карда. Вай чӣ кор мекунем? Хай биё рафтем. Сиёвуш болои дастархон даштаем. Те мо биромадем айхони хуштомадам. Пеши вай момош рафтестем ва анҷа рафтестем раҳи Росткофта. инҷа хонаҳои заминакӣ, инҷа автобуси 3 мегзарад. анҷа мо манамин раҳ кати рафтестем ва вай кардам. аҳамият додам ки ҳар як ҳамин дарвозада вай наистодаги дар бораи ҳамон касалиёзӣ нишон метиҳам. инаша онҷода канда партаги вай тарафашда мондагӣ. мана вай пеши дарда наистаги қоғази сафед кати биромада тонистестен. Кани ана уй ана инҷа магазини шокаи мардона. мо ҳам хеле рост мерем. Мана ин тарафда ҳаст куҷои мефуромадагиш? Нилуфар вай ин тараф вай тарафа нигоҳ намекунад, хеле прямо рафтан мегирад. намехел. Абети рӯз соат 1 шудестай. 1 шуд, наметавонам мана Сиёвуша бинем. ҳам гушна шудагия, ҳам хоб мехоҳад. ҳозир мебаремша мехобонем. ман инҷа дарвозада наистодаги ози ман нишон тия. мана хондатонен хонен. рафтем.
ҳама хелаки мо ай майда рафтан мегирем. Я одама билен недовольный омадеста. А? Хайкин охи мана раҳи шикастагӣ нест, раҳи хушрӯ. Хайкин рафтем охи. Мана расидем почти. Хайкин. Чӣ ба? Ҳа? Афташа бина. Дидем хая мана. Самокаты дигаро гиран майлишо? Хо мегӯд ба. Анами аҳволай мо байни роҳ дам хе мепартод. Нилуфар чӣ хӯрдед шумо? Гарох шурд бо. Мо обед омадем, обед инҷа шакароб буд. Шакароба хӯрдем, бегони ҳозир. Бобош нав омадан мана тарбуз овардан. Нав бинен ягон донак надорад. Тарбузи нав чинда овардагӣ бинен чӣ хел кафида рафтагам, хел корча задан шакам, хел кафида рафтаг. Йогурти Нилуфар. Нам хели йогурта беҳад Нилуфар наз мебинад. Умуман амин йогурти бамаза ҳай. Номашам бамаза, худашам бамаза ҳай, хушрӯ ҳаям. Мана ин хлеба. Шумо гӯем кани Нилуфар? Хлеб. Чеве? Хлеб. Хлеб вкуснее? Дадамшон хлеб мехӯранд, фақат бароями хлеб мегӯянд, а? Дона вкусный. Оптиум? Май. Инҷа сиёвуш, ишкамаш сешта, инҷа до штеба. Ҳамаи него кадистай одамои гузаштистагия. Ош. Тамошобинони гиромӣ, рӯзи дигар ман уборка кардам, полиш шестам ва хостам шумода ҷигориҳои нишон диҳам. Дадам саҳар кати ҷигорӣ овардан. Бинен чӣ хел калони хушрӯ. Рости гап ман фикр кардам як 5-6 дона ҳай тамом ки як галаб дайхе намедонам як 15 та бошад 10 та бошад намедонам чанд ҳисоб накардам. Ози полоя мешум ва ҷамъ мекунам ва обеда очамшон биён ба фикрам ҷигорӣ мепазем. Анамехел тамошобинони гиромӣ, вақте ки телефон зарядаш тамом мешавад, баъд ҳама қали видеоҳо мешавад. Мо аллакай хонада чӣ хеле ки мебинем. Обеди рӯз буд, ман хестам омадам хона, барои ки телефон заряд надошт. Сиёвуш ҳам памперсош тамом шуда буданд. Барои ҳамин хотир гуфтам ки биё хеста равн хубтараш видео монтаж кардам. Бо ҳамин компютер кати кор бисёр доштам. Барои ҳамин хестам омадам. Нилуфар хони момо шуда ва хоб будак, барои ҳамин ман хеста омадам. Шинохи боч мехоҳем. Мехостам ки бернда очам алоб мекардан, ҷигориҳои пухтанда мехостам видео кардан, лекин аз сабабе ки телефон зарядаш тамом шудак, барои мехеста омадам. Куҷо мебарен вая хел? Эвой. Тамом. Анам хел тамошобинони гиромӣ, биёед накун ҳамин кати хайр хуш кунем. Ин дурӯза видео мебошад. Комментарияда фикротонро нависед. Ман интизор. Хайр, то дидори оянда. Дар паноҳи худо бошед. Ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.